салом алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз тамоми мошиное ки шумо хостагианд мо тайёр кардем дар ҳамин видео ва якчанд хонаи дигар аз душанбе аст барои фурӯшӣ. барои ҳамин дар видео лайк монед ва видеоро худи ҳозир падилитса кунед дар имо, баъдан ба ҳазур бишинед тамошо кунед. сар мекунем аз Toyota Mark II ки бисёр шумо хостед. Марҳамат, Toyota Mark II солиш 1993, объёмаш D, автоматикаи бародаро, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ва дар душанбе аст мошин. нархаш бошад 15000 сомонӣ. рақамҳо барои занг задан 918 96 98 88. ҳамватанони азиз, ногуфтан намонад ки дар канале конкурс рафта истодааст. шарти озмун ҳамин аст ки шумо бо нархи 600 рубл 1 тон наушник мехаред ва шумо иштирокчи озмун мегардед. дар озмун албатта дута Opel Hatchback, 20 телефони Android ва 80 дона диване ки нархашон аз 30000 сар мешавад. номи канал бошад Студия Мебел ва ссилкаи канал дар таги ана ҳамин видео мебошад. ҳатман дар омада обуна шавед ва соҳиби ҷоиза, албатта соҳиби мошин шавед. Daewoo Leganze солиш 1998, объёмаш чанда? 1.8 растои газ, бензин дорад? чандш мегӯ? 11000 сомон. я матошаҳое ки бинем. рақамо чанда? 985 98 16 03. нав бинем. шуш тамом. ҳуҷҷат дорад? ягон чи надорад? Opel Vectra солиш чанда? 94. солиш 94. газ, бензин. объёмаш чанда? 1.6 простой. я друнша бинем. хай друншам бад набуда ина. ин чанқа гаштаги бошад ки? хай куя матошаҳое мекунӣ бинем. баъд наша чанд гуфтӣ? 16000 сомон. рақамо чанда? 900 38 98 58. занг бизанем. мошин дар фархора. ина Opel Astra G. чандаи солиш ака? 98. объёмаш 1.6. 1.6 простой. газ, бензин. ҳардуш дорад. нарх чанда? 35 гуфтеса бо гап мезанад. хай воседа фархорда. мошин дар фархор қарор дорад. ина бачаҳо занг бизанем. як капо чай мекунӣ бинем. ин ози капо чой мекунам мебинем. моторш хай камтар мушушта гард гирифта. базалала нест. занг бизанем хай бо савдо мекунам. Opel Hatchback солиш 1997, объёмаш 1.6, автоматикаи бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. рақамҳо барои занг задан 931 01 01 08.
фурӯшӣ бародаро, дар Душанбе хона дар тарафи Гипразем якм этаж мебошад. Хонаи залаш 9x5, спални 7x5, кухнишам калон мебошад. хона ремонташ сифати хуби замонавӣ мебошад. кухни, ванна, туалет ҳамаш қоидавиай бародаро. полаш паркети беҳтарин задагиай. нархаш бошад 430 000 сомонӣ бародаро. рақамҳо барои занг задан 906 77 77 76. дӯстони азиз, духонага дар 102 микрорайон. нархаш бошад 260 000 сомонӣ. рақамҳо барои занг задан 988 12 90 00. ва Opel Astra G Caravan солиш 2002 бародаро. объёмаш 1.6, автоматика, бензин, газ, рошнафурӯшия бародаро. нархш бошад 42 000 сомонӣ. рақамҳо барои занг задан 985 90 11 66. Opel Vectra B солиш 1995, объёмаш 2 бародаро. механикай, бензин, газ, документш бучидагиай, мотор нав кардагиай. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархш бошад 14 000 сомонӣ бародаро. рақамҳо барои занг задан 985 80 88 58. Toyota Mark II солиш 1998, объёмаш 2 бародаро. автоматика, танҳо бензин. моторша 3 моҳ шид монданша. Дубай овардан. 4 баллон нав. ҳуҷҷатош то охири сола ҳастай. нархш бошад 25 000 сомонӣ бародаро. хайхтон бубинед. рақамҳо барои занг задан 915 59 63 95. ва бародаро бисёр хундаи Портер хостанд марамат солиш 2003 бародаро. ҳолатш бошад бародаро миёнаи гуфтагиай соҳибаш. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархш бошад 45 000 сомонӣ бародаро. рақамҳо барои занг задан 907 74 44 11. ва мегзарем ба Opel Hatchback солиш 1997, объёмаш 1.6. мошин дар хуҷандай бародаро. автоматикай, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад.
кондитсионер кор мекунад. балонош навай бародаро, нархш бошад 34000 сомония бародаро. рақамҳо барои занг задан 927 19 003. ва дигараш бошад Opel Hatchback, рангаш сурх аст бародаро, солаш 1997, объёмаш 1.6, механикаи бензин газ, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш бошад 24000 сомония. рақамҳо барои занг задан 927 38 40 40. ва бисёр дар комментариҳо мебинем ки бародаро ладара мехоҳанд. марҳамат, лада приора солиш 2008, объёмаш 1.6, механикаи танҳо бензин, дар ҳолати хуб қарор дорад мошин. нархаш бошад 29000 сомония бародаро. рақамҳо барои занг задан 988 28 28 31. навори дигар да мошинои хоҷагӣ ҳастаи бародаро, аз экскаватор сар карда то камаз, трактор ва дигар мошинҳои хоҷагиро дар ин канал мемонем ва ҳатман интизор шудем дар видеои оянда. барои дастгирӣ танҳо дар ҳамин видео лайк монед ва худи ҳозир ҳамин видеоро дар имо, ватсап ва контакте падилитса кунед. боқӣ дар паноҳи худованд бошед. видеои навро интизор бошед. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.